музикатон намонде авторский намегед ба асла ма як тавай кардем уже авторский рӯй карда. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мо оилавии ҳама каса кӯдако кати бозор рафтестем барои либоси тирамоҳа харидани кӯдако. Берун имрӯз ҳаво салқин, барои мо жемпир кати пурмадем. Сиёвуш ассалом нагуфти ку? Ана михел берун ҳаво хушрӯ офтобак мерем майда мо. Чо шамоли бизе пирша хана сарш дактати. Инҷа шамоли бизе Чикалс бихо шамол набуд. Мо омада расидем 6 секунда. Мошина инҷода мондем. Намедонам кор. Мо ба ҳазур ҳастем. Бисёр гаштан дар кор, бисёр чиз гирифтан дар кор. Ҳар душа овардем ки мошин кати ябора ҳар душа бурда дадаш кати ябора чизашо нагирем барои ки якта бора биё бо ин дафтига кай мебием. Мо барои ҳамин хотир гуфтем ки вай кунем. Чӣ мегӯянд? Ҳар душа оварда харид кунем як бора. Хариди калон ако мебинем чӣ хел чизи нағд бошад мехарем, бо набошад мехай маҷбур мехарем ако чизе ёбем. Пиршавана сар шуд нилӯ саҳар кати пирашки ча даштагисте дизи парт мана инҷода пойафзол дидем ҳар душона парт мана хели туфлича сиёвушта дидем вай мана хели вай намедонам пушондестемша хавай қатпат кардагӣ ино бе коробка мебиён охе барои ҳамчқа нилуфарда бо мана иноша маҳбуб шудану не ки инош бандакдор барои ҳамин мо гуфтем мана хеле липучка дораша гиремша нилуфар мана фақат ҳамқали сурху сангдору ҳамқали чиза кофтестай намедонам нилуфарда айно гирам иношу качестваш маъқул нашуду лекин ман хеле туфличаҳои типа балеткаҳо мехоҳамша мехоҳам ман хеле бандак дошта бошад барое ки и хеле макасинкаҳо ай пуштиш мебурод кани ҳаман инаш нағз бификрам ҳама хеле сахтае ки намебини ки вай почаш дар биҷоҳай хуб дӯстони азиз хеле ки мебинед мо хонада уже ман инҷа каме авқот тайёр кардам мехоҳам каме ялама тайёр кунем имрӯз очам ялама гуфтан гуфтам ки биё камтар ялама кунам хеле шуд ки накардам берун уже бегоштаге мо ай бозор омад рости гап дӯстони азиз ҳам хел монда шуда гибеҳад чӣ хел гум бозор одамо монда мекунад ба зур гаштем ба зур омадем дута кӯдакати бо якбора сиёвушхе дӯстони азиз гӯшома кашидам дута кӯдакати бозор рафтан дута кӯдаки майдакати бозор рафтан лабдани сиёвуша бинад хархар наку сиёвуш илтимос ош илтимос гуфтам мана имрӯз бозорда фақат сиёвуш чупачупс кати гаштаю жвачка кати тамом ихел гӯем оромона гаштагӣ несте мо ай бозор мана ҳами қак чиз гирифтем як пакет гӯем чиз гирифтем ва 3 соат 4 соат гаштем соати 10 ровна 10 буд рафтем ва соат ровна 1 буд баъд омадем нилуфар почошо бинед чипчиркин
ва асос мо пойафзол гирифтем барои Нилуфар. Мана хеле туфлича гирифтемша барои вай уже тирамо уже наскичакати бо гуфтесам ки аз ҳади ба бо ҳавай гуфтесам ки ҳозида вай бошад аз ҳад чӣ мегӯн гарми бад бошад. Мана хеле туфлича ранги кетича барин рости гап бозорда ҳама хел пойафзол вай туфличаҳои груби ҳаст ку тагошон мана падошваҳошон калон ҳама хеле овардагӣ ва умуман шавҳарамда маъқул нест. Ягонта туфличаҳо нормални гӯя маъқулшон нашуд, ҳамашон безеб ва якта ҳамина дидан маъқул кардан гуфтанд ки хеле нормални груби нестай духтарчаҳа ин гуфта барои ҳамин ба ҳамина гирифтем. хашма молодец канденша аллакай сиёвуш ин коробкашкати ва мани ваёша туфличаоша мани туфличаҳои сиёвуш барои сиёвуш инуша гирифтем. Инаш бе коробкаам хел вайда пакета медодиян хай вай кардем хай гирифтем. Намедонам ака качестваша намедонам чӣ хел ҳастай нормални метобад не ки хай барои як вай кардан як сезон мумкин ки тирамоҳу баҳорам барад агар нағз анамихел ва ай либос ин аст киё сепараш 10 сомонӣ мана хеле нағз будиян хушрӯҳак будиян гуфта барои ҳамин баъд гирифтам. Барои кӯдако ҳар дафъаи бозоравӣ ман барои кӯдако вай сепар наски мегирам. Сепар мана Нилуфарда биё ин сепари дигараш барои сиёвуш Мики Маус ва сиёвушда турсикча гирифтам. ҳозир сиёвуш фақат турсикча кати мегардад. Ман хеле турецкӣ гирифтам барои оне ки ҳастай бо исто Нилуфар ман нишон дестам ашмо болои чизда бо чиза партуфтестен ва бо ҳаст дигар намудош ва ёш намедонам ва ёра чӣ хел мепӯшанд одамо бо хел синтетикаи холӣ а ин пахтагини хушрӯи мулоими нағз хушрӯ меистад. Ва бо мана хеле майкачаҳо гирифтам Нилуфарда. Нилуфар умуман майкачаҳош ҳамаш безеб шудагӣ буданд ҳам вай хеле ямкадор не дига хел будак. Баъд ман ино гирифтам сартеб ино низ хел турецкӣ бо буданд вай 10 сомонаҳош буду ва бо 15 сомонаҳош буд ва ём хел вай гӯем тоҷикӣ масалан вай кӯдако мепӯшанд ку мактабхонодаам саб сафед ҳичи не ке ва ё намедонам барои чи качестваш хо маъқул нашудак. Баъд иноя 25 сомонӣ якташ гирифтем хай дута гирифтам бо насиб иншоалло ин дафъа равам бо як дутаи дига мегирам уже зимистон айтаги вай ин ямкадор ҳаст ай болош курта пӯшадагар хе футболкаош маълум намешад ва бо дутаи дига аям хели турецкиш ино низ ҳамин нарх 25 сомонӣ вай бачагонаша гирифтам фокус нест бачагонаша хел гирифтам фақат ам хел цветош буда хел светлиш нест хай намедонам гирифтам шума а як ҷо дидам рости гап ай вай кӯдакоя ай вай инҷиқи кӯдакоя куҷоеда ки чизе ки дидам маъқулам шуд сраза гирифтам хел бо дига ҷоҳоя кофта нагашта ва ба якта футболка гирифтем сиёвушда сиёвуш хай футболкаи осиндароз дорад бояд дига гирифтем хай 20 сомон мана ин низ 20 сомон мана ин 25 сомон ана мехел инака турецкӣ гуфтам ва бо Нилуфарда мана хел брюк гирифтам ино 25 сомон мана мехел ҳозир ҳамин бозорда фақат ҳамин ранго ҳаст сирх ёки роб розви ва саб сафед тамом дига хел ранг намеёбӣ. Баъд ҳамин сирхакоша гирифтам катимани футболка пар намедонам ин вай чӣ мегӯям пӯшондамша бовар кунед ягон чизе ки ҳамин чиза ки гирифтем шавҳарамда маъқул не качестваш безеб ин худи вай бар ин гуфта ба ака гуфтам чӣ кор кунем маҷбур мегирем бинед ахолохи вая качестваи футболкая
ба гирифтемша маҷбур яктаи гирифтем, якта футболкаву якта брюк бо кофта ёфта гирифтмша, то ки пар пушад гуфта. Бо ин дафъаи дига равам насиб иншолло бо яктаи дига мегирмша, барое ки бозор дар ҳоли чизи тирамоҳа хушрӯ нестай, ҳаминое ба зур ёфтем. Ва ман ин жемпирчае гирифтамша, бо шавад агар рафта яктаи дига гирифтан дар кор, ҳамина 65 сомон гирифтем. Беҳад ваяш качестваш нағз, ҳамихе мулоими хушрӯ. Ман ана ҳамин намуд мекофтам. Нилуфардаки то ки хеле мулоим бошад, барое ки вай жемпири пештараш низ ҳамихе мулоими хушрӯ ва катушкӣ намекардак. Ин я намуди дига гирифта будумша, вай ҳамихе катушкӣ кардак. Баъд вай дидам 10 сомон арзонтар будак, не ки нагирифтам. Ман гуфтам хубтар ҳамин гирем, качестваш нағзтар. Барои ҳамин ва бо ман ин пижамачае гирифтамша. Ҳамин пижамаҳо ман чиқар мекофтам. Ҳамин пижамаҳо беҳад бисёр мекофтам ва танҳо як ҷода ёфтам. Ин барои Нилуфар 5 сола 6 сола боло, яъне размераш вай 100 мегӯм 55 сомон ва 6 сола поёнаш гӯем ваяш 45 сомон, яъне 10 сомон ваяш арзонтар, айнош 10 сомон қиматтар. Ман размер 130 боло 55 сомон. Хай остиндароз, хай ғафс нестан, нормални ҳастан. Тинакаки нағзи пижама да гӯем. Ин дафъаи дига равам насиб, бо ятаи дига мегирам ва бо ятаи дига сиёвушта низ мегирам, то ки аминша пушад. Сиёвуш дута дорад ту, хай бо рӯи хона да низ пушида мегардад. Ин дафъаи дига равам тёмнитараша мегирам, барое ки Нилуфар ҳамин радугаша дидак, маъқул шудакша. Ман ҳамин радугаша мегирам гуфта, вай шиштак. Ба гуфтам хай биё ҳаминаша гирам. Ман ҳозир мехезам кӯдакода гречка мехӯрӣ. Нилуфар гречка ҷӯшондатиамша камтар, барои он ки авқот ҳоли ба фикрам ба ҳазур ҳастай. Чӣ мехоҳен ба? Бо макарон? Дина макарон хӯрда будӣ? Салмон ҷуда хобай хайрат ки имрӯз очамағам надодиян уқа. Тесара кӯдакода ужунтиям ва тезтар дароварда хобонумшона, барои он ки ай бозор монда шудаги омадан хоб нарафтанд. Ва боварӣ дорам ки ҳамин саат 7-8 шавад инҷиқшона сар мекунам, барои ҳамин хубтараш барвақтар шукамошона сер кунонуму сарошона шуюм ва тамом. Хезе Нилуфар моша масла кунем. Масла накардам, аёдум буромада, тез срочно масла кунамша. Ин бачае бина хархараша, хонаҳоам хетит ягон чиза нарасидам. Барои он ки пагоҳ ҳамае гусел мекунем, саъди ки кору вай хона оромӣ мешад ва баъд ба ҳазур ҳама ҷоя якбор уборкаи хушрӯ карда мебурам. Якбора либосие ҳамаша порядок кунам гуфтастам. Дӯстони азиз, пушти дари ванада гӯем ванада ҳозир кӯдако ҳастанд. Ман ҳама вақте ки кӯдакои оббозӣ доронам агар дар дарини тағора пури об мекунаму ҳардуша мешонам, як 15-20 дақиқа мемонамшона ки таки дар даринаму об шинанд ва чихелгум ҳар дафъа ҳамин аҳволаё з вана медуром. Вана ҳамаҷор табтар, хайрат ки ҳамон шиша ҳастай ва хела гӯем ҷойҳои нағз мекунанд. Ҳам машғул мешаванд, об кати уже вай мешаванд гӯям. Чихелгум намедонам гӯям нағзе. Ман ҳар дафъае ки ҳам фикрам кӯдакода мефурад ки масалан баъд ҳар он дафъае ки обозӣ рафтан дар кор давида рафта худшон тағораи оварда мемонанд, худошон либосошона мекашану мебинед ки мо обозӣ медурем. Ана мехел нависен комментарияда дӯстони азиз ки шумо ҳам хел мекунен ё ки не, ё ки масалан ҳам хел медоронен сарша мешӯену мебурорен кӯдакотона сраза. Ман не, ман хел мемонам шуда ки то ки каме вайшобжой дасташонда тӯбчаҳошон ягон игрушкошон бинед вай тӯбкати дара задестан данг карда. Ман ҳозир медурам тез сарошона мешӯм мебурорумшона. Мана красавица тайёр шуд. Формаҳошо пушид аллакай. Мана моҳоша нишон додастам. Моҳош дароз шудаям хушрӯ. Моҳошо имрӯз масла кардам, хела вай шудак. Моҳош вай шудай мулоими хушрӯ шудай. Мана радугаша намон мепушам гуфт, пушондумша хай. Вай ба пага садик равад агар якбор стирка карда офтоб мекунумша.
тамом баъдон Нилуфар як чизга рафта ҳамин размер гирам. Рости гап мехостам дута гирифтан, лекин ба гуфтам ки хай як бор бо шавҳарам низ гуфтанд ки як бор аввал ҳамин размераша гирен равен хона пӯшен кани чен бошад, ба омада аллакай медонӣ ки ҳамин размерай. инҷа биё бачата хулиганӣ накун. дӯстони азиз, биёин ҳамин кати влога ба охир расонем. хайр, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худатонро эҳтиёт кунед. хай намегӯӣ? ва як кашид. ино вай манжет надоштиян, неке бо хушрӯҳак истодиян. Сиёвуш, хай намегӯӣ ту? Ин пеша паш биё ба хай гӯ. До свидания. Хай нагуфти ко?